ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки агар ки распродажа шид ба мо нишон диҳед, марҳамат анамино распродажа ян санги Сваровски дора, нархаш 120 сомонай. Ина бинен гулаш аҷиб, гилаки фасони хушрӯ, материалаш дубайский, илён нестай, дубайский ай. Ҳозир бо дигар хелошам нишон метем, то охири навора тамошо кунед. Анаи намудаш бошад, анаи дили ҷигар неу, шикамба меган. И нусхаи шикамба дора, сангои хамелеон, худаш паплини доингай. Нархаш 120 сомон. Хушрӯ бошанд. Марҳамат дар кор шавад, шумо нависен, мо доставка дорем. Ин нархҳои донае, касоне ки опто мегиранд, ино бо арзон мешаванд. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Муроҷиати ман имрӯз танҳо ва танҳо барои занҳост. Апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед? Имрӯз бошад, ман директори компанияи Faberlic ҳамаи шуморо занҳоро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. Ширкати Faberlic беҳтарин ширкате аст ки 25 сол шуд дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. Барои ба кор даромадан ба ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан дар командаи мо кор кардан мехоҳед? Донистани забони русӣ ҳатмӣ нест. Паспорти российский лозим нест. Стажикорӣ лозим нест. Танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки танҳо бо интернет пайваста шуда бошад. Агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар рӯи экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занен. Ҳамаи нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. Яъне мисол маслиҳат мекунем. Агар ки шумо розӣ шудед, иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. Шумо мехоҳед бизнеси худро сар кардан? Марҳамат, худи ҳозир нависен. Соҳиби тӯҳфаҳои хуб гардед. оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо ва маоши хуб сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба қуллаҳои баланди Faberlic мерасем. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. Анай гил хушрӯвай бинен, санги вайзадагай Сваровски, гилаш аҷоиб, гули фасонай, материал дубайский. Марҳамат, нархаш 120 сомон. Ҳамирӯза навор ҳамаш 120 сомонай. Иҷада ҳози бисёрай, ман якта ба якта шумода нишон метиҳам. Марҳамат, хоҳишмандо, шумо суратча гиред. Инамиам баяй дубайский, гули майда, хушрӯ. Сангаш санги Сваровски задагиай. Иям 120. Мана инам ҳами хел. И сангаш бо хамелеон задагай, нусхаи дили ҷигар. Нусхаи вентилятора, санги вентилятор задагиай. Мана иям ҳамхе 120 сомон. Ана ин паплинаки хушрӯвай дизайн задагиай, сангои Сваровски кати хушрӯ бошай, материалои фасонош 120. Инаи гил, дӯстони азиз, лавдоманияй, беҳад материалаш хушрӯ, як донаяй, се санга. Диде? Ҳами хе хушрӯаяй наздик, аҷоибот. Нархаш 120 сомон. Марҳамат, дер накунед, як донай касе даки насибаш боша, метавона дархост куна ва харидорӣ намоя. Иҷада аз бо италиянскиёи дигар хело ҳаст, уорам нишон метиҳам. Ина тамошобинони азиз, ина ин бошад 120. Материалаш италиянкай, фасонояй. Анаи лавдоманирам нишон тиҳен. Аи тамом шудаги буд, бо пайдо шудай якта будай байни борода. ҳозир пешниҳод мекунем. Нархаш и лавдоманиҳои қимат буданд. Нархаш 120 сомон ё ай 200 сомон боло буд нархаш. Хелай қапе. Мана лавдоманияй. Марҳамат. Дида чӣ қадр хушрӯай, сангшам хушрӯ задагиай. 120 сомон донада. Инчунин ҳаст анаи намуд гил, санги Сваровски. Марҳамат, 120 сомон. Мана гил майда, хушрӯвак. Аям тамом шуда буд, пайдо шуда дури боро якта 120 сомон. Ана ин гил фасонай, гили хушрӯ мехариданд духтарако. Иноям амхе 120 сомон. Сангша бинем бо хамелеонай. Ино чӣ хеле гуфтам, як таи мондагиай, барои авай амин нархай.
Инай гул ҳози ҳами паплин 180 сомон одамаш мода нишон дода будам. Вай сангаш дига хезадаги буд. Иҷаза санги вентилятор задагиай хамилён нусхаи вентилятор барои вай распродажа омадагиай 120 сомон. Мана инам ҳами хел 120 сомон. Инами сорти тозашай. Айзин ози сорти вай шамастай. Диюмусаймуш ҳастай. Ана ин гул хушрувай. Мана ина ин гулам ҳами хел 120 сомон. Гули фасони хушрувай. Ози бадана ин анамин беҳад материали хушру буд. Ира мекуфтан намёфтан. Ози якта дори борода будай дӯстони азиз. Оригиналош. Нархаш 120 сомон. Марҳамат духтарако каседа дар курай дер накарда метавонед дархост кунед. Ана ин гул бо хушрувай. Мана аз инам як дона мондагиай Сваровски санг. Нархаш 120. Хулас дӯстони азиз, имрӯза навори мо ҷанбаст мешава. Имрӯзада ҳамин қадар даставая распродажара ма шумода пешниҳод кардам. Ояндада бо дигар хелошам мешава. Интизор бошед, албатта ки видео карда бо мепардом.